ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. дӯстони азизу меҳрубон, умедворам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед, сиҳату саломат ҳастед. мо ҳам шукронаи Аллоҳ созем хубем. чӣ хеле ки дидесед, ман мурға инам хеле пӯст кардагим. мурғи ҳалалай мардагаи бозор овардаге. баъд иҷада ма соусша барои маринавад карданаш тайёр кардагим. дар соус чӣ андохтам? майонез, камтарак кетчуп, камтарак соевый соус, камтарак равған, баъд переправа. аз сабабе ки мурғ худаш намак кардаги буд, намак наандохтам шад. инам хел гуфтам амира аввалаш нишон битем, то тайёр шидани мурға нишон натем. инами хел ҳозир ҳамира хушрӯ да ҳама ҷош хушрӯ мешакумо. баъд да булош як 3-4 пиёза реза карда меандозам, маҳкам мекунам, мемонам як саат 2 саат места. намак ки хӯрдагай ами 1 саат 2 саат созами чиш. баъдан дар духовка мемонем ки бипаза. мумкин 3 саат места, мумкин 4 саат места. баъдан мемонам дар дури духовка бипаза. бод нишон метим шумодам. ҳоли якум ҳама ҷошта хушрӯ карда мешакум, ба даст ба қошуқ не. инами хел ҳама ҷошта шакидум. дуруноштам кам шакидум. анак пиёза меандозам, бо як бор дига якҷоя мекунаму, кришкаша мепӯшонам, меиста. баъд як хоҳармо гуфта ки аму гӯште ки тайёр кардам, стейке ки дар духовка тайёр кардем, бениҳоят ҳам миях ки омадаги будам, сочни хушрӯ омадаги буд. ба ҳамон рецепт тайёр кунед. барои маринавад кардани вай тоқ соевый соусу переправа кардаги будам, неким 1 сутка дар холодильник истодаги буд. инаи бега гӯшта переправа у соевый соус карда мондум, бегаҳи дига пухтам шуда. 20 соат точно дар дурини соевый соусу чӣ буд? Переправа буд. бениҳоят мягкӣ хушрӯ омадаги буд. инами хел хай маринавад кардем, мемонем кришкаша пӯшонда то тайёр шиданша меиста. духтаракҳои азиз, занҳои меҳрубон, ина хел мурға гирифтум. 3 соат гузаштак. хушрӯ маринавад шидагия бигем. ира гирифтум. хая 2 пиёза танаш часпидам онда. баъд онҷа картошка реза кардам, камтарак картошкаро намак кардам, пиёзорам намак кардаги набудам. намак кардам, ҳамаша якҷоя кардам, камтараки дига равған андохтам. анаку дар ҷои холӣ меандозему, фалга кати мепечонем, дар духовка мемонемша. инами хел рехтам. баъд вақте ки мо иро мепӯшонем, дӯстони азизи меҳрубон, дар духовка вақте ки мемонем, 1 соати ровна бигем, ҳами хел меиста. баъди 1 соат баъд фалгаша мекушоему, бод бе фалга мепазонемша, сурхак мекунемша. кадоме ки кадаги нестай, ҳатман ҳами хел кунед. ай шумоам ҳами хел хеле хушрӯ мешава. инами хел роша хушрӯ печондум, аку бурда дар духовка мемонемша. 1 соати ровна гузашт. гирифтумша инаи булош фалгаро шукоидум. анаку мемонем бояд 40-45 минути дига меиста, сурхаки хушрӯ мешаванд. картошкаош аллакай пухтагиай, фақат ки сурхак шаванд, баъд мегиремша. ина пухтай. инам хеле мурғмон тайёр шидай. qa ҷӯше ҳастай ки ягоза нахӯй. ина папашам омада. дӯстони азизу меҳрубон, ман чанд қашид торт накардам. торти мидови мехоҳам имрӯз бикунам. барои мо кадом маҳсулотҳо дар корай? дар аввал мо мегирем 2 дона тухма хати шакар омехта мекунем, то шакараш об шиданад. барои хамирош мо дар корай 2 дона тухм, баъд шакар, сливични масла. аммо оилатонда чанд касе бошед. сливични масла дар корай, баъд асосан асал дар корай. дар магазин монем хеле асал будай. баъдан сода орд барои хамирош. барои чиш боша, кремош боша, сметана ва сахарнаи пудра. ҳозир мебинанд мегӯянд ту фақат манежа ай низ ки се намегирӣ, чӣ мегӯянд
смешные сцены мегири меган ё охал поён магазини мо то қанам хали сахарни пудра ё ки ягон приправа мегирам то ҳамуша бама чикор кунам ҳамаш я маза дора просто иш сценаш арзон тарай а удигош қимат тарай ҳамо ҳардуш дурунашта якчи дора ина мехел хай шурӯъ мекунем бисёр гап намезанем омехтакӣ кардем баъдан шурӯъ мекунем асала бо содаву масла месӯзонем ма ҳама намуд чихадагиём духтаракҳои хушрӯ ин намудуш да чим ҳастай да видеои ма ҳастай да каналум ҳастай некем ҳамин намуде ки ма мекунам ҳами бениҳоят мада маъқулай мо хел када чандборо фурӯхтагием шавари ма бениҳоят ҳамин намуд торта дӯст медорад барои вай рӯз ки 23 февралай хостум амира тайёр кунам барои хушҳол кардани шаварам маскаро дохтум маска ки об шид баъд асала меандозам асалам катиши об мешавам камтарак об шидан гирифт асала меандозем ҳамин дутара меандозем ё 150 грамм мебуданд 300 грамм меандозем ҳамун 3 қошуқ ба зур мешавад баъд ҳастанд бисёр духтаракҳое ки мепурсанд чанд грамм андохтӣ чӣ хел дохтӣ ман ҳамин барои оилаи хумон тайёр мекунам оилаи моро бисёри хай шумо медонед уққакалон нестаи майдаг мешава уққакалон намешавад барои ҳамин оилаи хумон ина 200 грамм сливочни масла 300 грамм ина асал ва 2 дона тухм камтарак ба чашм нигоҳ карда шакар андозед агар ширина дӯст бидоред бисёртар бидозед ина меқачи мерава уқа бисёр расход надорад некем бениҳоят торти бамаззай барои ҳамара мешава инам хали маска ки об шид баъд яйқак сода меандозем баъд тез омехта кардан мегирем иҷози реаксия метия дам мекунам бо пас мешава то сурхаки хушрӯ шиданашо омехта мекунем тез омехта кардан мегирем хали намеистем инам хали дам кардан мегира ида наметарсем барои вай ма да дегча кадесам да чӣ намекунем да сковородка кунем мешава вақте ки ҳами содаро меандозим мереза барои ҳамон да дег мекунем ки ҳами деги чуқуртар да ки нареза ям хали то додам мегирем и бо ҳамон гашта кам мешаву як ҳами хали реаксия метияда агар бухоҳед ки читон тортон берангак шавад инами ҳозир мегиред чад мемонед агар бухоҳед ки серангтар шавад иққаи дигам месӯзонемша инами хел қариб ки тайёр шид як 2 минути дига меистум баъд мегирамша сразу дамо тухме ки якҷоя кадаги будем шакарош об шида буд дамо меандозиму тез тоб дода мегиремша ки амо тухм напаза ира баъд амо тез хамирша мекунему тез мепазем бисёр духтаракҳое ки мекунанд баъд мегӯянд ки апаҷонай мо сахт мешава барои чӣ сахт мешава барое ки ира бояд тез бикунӣ баъд мулоимак мешава ҳами хунуки хунук нашида дарав кремша мекунӣ инами хел дохтум беҳад буш хушрӯям хушрӯ мекунам анаку инами хели то метем кам кам орд андохта хели то дода мегирем баъд да ҳами чӣ ки венчи ки часпида мегирем ва ба дастмон шурӯъ мекунем хамир карданша инам хели аллакай меандозему хамирша шурӯъ мекунем кардана камтара ки гармай ҳеҷ гап надора некем бояд тез бикунемша и орда оз ямаш гум мешавад инам хели шед ир агар қакбеса бода даст часпида мегира мегирему 4 ё 5 кулулача када бо мемонемша тунук мекунем ятишаву и дарав мепаза ногуфта намонад ҳар як коржуш ай 5 то 8 минута мепаза инам хеле орд када тунук мекунемша инам 5 таша тез тунук када мегирем ира тунук када мемонем бояд дигиша тунук када тайёр када мемонем ахар тез иша монда иша гирифтан мегирем анам хеле ба ягон чидам хеле гирдоша ҷудо мекунем барои начаспад ва кругри хушрӯ биёяд ҳамаш ячена биёяд и барои болош крошкои боло дар кор меша ва и бениҳоят ба маззай то шумо тайёр мекунед ки гӯдако чанд қаша мехӯранд ранги гӯдакои ма инам хеле симитар нақти сахранои пудро якҷоя кардам анаку хушрӯ омехта мекунам ки якҷоя шаванд ҳамаш хушрӯ ина духтаракҳои хушрӯ пухта гирифтастанд беҳад мулоимаки хушрӯ ҳозир 2 ташам бипаза баъд
кремеш михали рӯбарӯ мемонад. Ягонташ чӣ намешавад, хунук намешавад. Ширгармак места. Маша қабат ба қабат мечинем. Хушрӯ када. Дӯстони азизу меҳрубон, тортмон тайёр шуд. Ҳамин хел ма дигар инаи салата тайёр кардам, питса тайёр кардам, бо қуртоб кардастем. Ба ма дигар вақт наёфтам нишон диҳам. Чӣ? Ба мо иштиёи таом. Касе хӯрдаста иштиёи таом. Инам хеле хайр. Ҳозир қуртобам тайёр кунем, як нишон метиҳам, ба хайру хуш мекунем. Ҳа? Дута питса кардем, якта ба колбаса, якта бе колбаска. Инам хеле қуртобмон тайёр шуд. Ба мо иштиёи таом. Касе хӯрдаста иштиёи таом. Дар инҷо боша влога ба поён мерасонем. То влог поянда дар паноҳи Худо боша. Хайр. Хайсеремуна кем буридем на қабатош. Беҳад бамаза. Хай чӣ хел буда мардак? Очень вкусно.